Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Айни замон мо қарор дорем дар назди маркази савдои Релакс, ки воқеъ аст дар 112 микрорайон. Дӯстони азиз, ҳозир мо дохили ҳамин мағоза медроем. Ҳама чизое ки ҳаст дар инҷа барои фурӯш ма ба шумо нишон медиҳем, нархошона пурра мефаҳмонам. Агар ба касе ки дар кор бошад, марҳамат биёед, бисёр чизои хуб доранд. дӯстони азиз, ана нигоҳ кунед, ана ин намуд фрукнитсоҳо 248 сомон, 154 сомон, вобаста ба калону майдагишон. Кадом намуде ки шумода маъқулай ҳаст, инаи 248 сомаша, янамине ки айни замон ман нишон додистам. Иш боша 134 сомон. Анам хе мевагираки хушрӯ. Бисёртар ами намудора мепурсанд, ами намуд пасудора. И қисми охирони ами видеои моя, и видеоро ростига ман пештарак ба навор гирифта будам. ҳозир янами хел қисми охиронша вақт шуд ки ба шумо пешниҳод кардистам. Марҳамат тамошо кунед, ина инҷа салфетницаҳо ҳаста, янаи чойник ҳаста 192 сомон. Дар рӯи дастархон хеле ва хеле чизои хушрӯ доранд. 228 сомон анаи детажа фрукнитсара бинед. Мисол печёниям метавонед монед, меваям метавонед монед. Ӯ баъд ба инамин фантазияи шумо вобаста аст. Дар бисёрш нарх набуд, барои аввал ман хеле намудоша нишон додум. Чӣ хеле хушрӯан набинед. Аз сабабе ки дар назди тиреза гузошта шудагиянд, хеле рӯшноӣ дар рӯи янамин экрани мо омадагиай дида намешава. Ҳозир дигар чизошонам нишон метиҳам. Марҳамат бинед. Анамун пасудое ки зардо буданд, бисёрам хушрӯ. Анаи набора бинед, чойнику пиёлаош 104 сомон. Бо чӣ хеле подставкаи хушрӯ доштаи катиш. Бакал астаи ҳар хела. Ина инҷа чойникҳои туркӣ дтагаян 242 сомон. Ина ранга. Якта қарабоӣ дора, якта чойникҳо инам хеле шишагиву сафуливу. Бисёр рангошонам хушрӯанд, бинед. Инора чойникҳои туркӣ мегӯянд. Комплектошона дидед. Анаи спетнитсаҳо ҳастай 49 сомон. Наборай 6та дора, 3та дора. И 6тагаш буд. 49 сомона шишагиянд. Анаи чойникҳоро бинед, поёндам ҳар хелаш аст. Инаи самовора бинед. Иноям туркиян. ҳозир мебинам нархош дар куҷо нависта шудагиай. Ина нархи и иҷада ба барои уксусу равған гирифтан анам хел баночкаҳо ҳар хел ҳастай 12.5 сомон. И 66 сомонам хел наборай барои уксус, барои равған ва дигар чизо ки дар рӯи хона, дар ошхона мо занҳо истифода мебарем. хел наборҳо ҳар хела ҳастай. Инаи баночкаҳоро бинед. Чӣ хеле хушрӯанд. Иноям нархошон 12 сом, 15 сомам хелай. Баъд анаи набор ҳаст 51 сомон. 6та дора бо подставка дабудай. Ина 38 сомонаш 3та дора. Шишагиянд ҳамаш. Ина бо 33 сомона дора. хулоса ки дӯстони азиз, ҳар он чизе ки шумо мехоҳед барои хона ва ошхона аз ин мағоза, аз ин маркази савдо пайдо карда метавонед. Анаи баночкаҳош мада маъқул шуд. 17 сомону 60 дирам. Шишагиянд. Барои гузоштани ҳар намуд шириниҳо, мисол шумо метавонед истифода баред. ё ин ки ягон хеле дигар пухтупаз. Баъд бо анаи намудо ҳастай. Донаш 5.5 сомон. Анаи баночкаҳо 1 литрая. Ина бинед 5.5 сомони анаи намудош. иҷада бакалҳо, баъд чизои шишагӣ, банкҳои шишагиҳои ҳар хела.
9.5 сомон, 9.90. бинед нархошона. Инаи 18 сомон. Инаи банҷкои сурати ширдор, сурати говдор, милк навистагӣ 18 сомону 70 дирам будай. 1 литраян. ҷа бо майдоошам ҳаст. 17 сомону 60 дирам. Инаи намуд банкачо. Пастелни билё дӯстони азиз, ана бинед чӣ хел набори хушрӯ. Инам ҳам хел истеҳсоли Эрон. Ина материалша бинед чӣ хеле. Дар инҷа бо инаи дигар намудошам ҳаст. Адиёлу пледу. Хулос агар ба шумо дар кор бошад, дар инҷа шумо метавонед на танҳо мебел, балки инчунин барои ҷойи хоб ва дигар дастархон, сачок ва дигар чизора пайдо кунед. Сифатҳои хуб катиян ҳамаш. Анаи сачоқошона бинед. Беҳад вайошон нағзан. Сифатошон нағзан. 72 сомон. И ҷамъи наборушай ба фикрам. Рости ҳамеша аҳамият надодам. Зеро ки ҳамон рӯз агар ёд дошта бошед, ман 5 қисм видео карда будам. Барои мо ин қисми охиронуш ки буд, камакак саросима ба навор гирифтам. Бахшиши зиёд. Анаи набор 218 сомон. И салфеткаҳои турецкӣ барои янами рӯи дастархона оро додан. Хеле нигина доранд. Чун жемчуги калон, анам хеле нигини калон. 218 сомон. Агар дар кор бошад, барои мисол рӯи дастархона оро додан ҳам хеле чизо ҳаст. Ина инҷада бо пастелни билёи ҳар хела 230 сомона ҳаст. Анаи намудо додама. уҷа чанд рангиш буд. Инчунин бо ҳаст 598 сомон. Анами хел дастархони туркӣ, скатерти туркӣ. 668 сомона бо ҳаст. Ҳамаш ино турецкӣ. Агар ба шумо дар кор боша, метавонед омада аз наздик бинед. Ана инаш 575 сомон будай. Ҳамаш як фирмаҳои хубан, ҳамаш туркиян. Чун бо аз наздик омадед, худтон метавонед ки бевосита бинед. ана бинед. Ин набора бинед. Чӣ қадar набори калон. Барои кухни 2700 сомон. Ҳама чӣ дора. Инҷада бо чизои арзонам ҳаст. То охири видеоро тамошо кунед. умед дорам ки бисёр чизои дархост мекардагитона меёбед. Инаи хлебница дора. Анам хеле набори калон. Инчунин дар инҷа ҳар хел ҷорубу анами хел савоку ҳам хеле чизо ҳаста. Инаи калтачӯҳош 27 сомон, 95 сомон, 72 сомон. ҳам хеле нархошон. ҳам комплектҳои ҷорубу мисол савока. ҳам хел рангҳоям ҳаст. ҳар хела. кадом ранге ки ба шумо маъқул аст, метавонед интихоб кунед. дӯстони азиз, видеои мо хеле дарозай. Ман хостум як бора ҳамина ба шумо ҳамаша ҷамъбаст кунам то охира нишон диҳем ки боз чиё ҳаст дар инҷа. ва баъдан бо бармегардем ба видеоҳо аз бозори Корвон. ина хел сабойкҳо ҳаста. 120 сомон. И корзинка барои мисол ҳар ҷо рафтан, барои пикник рафтан. иҷада инчунин ҳаст 32 сомона. анам хел мевагиракҳо. ино пластмассои ғафсанд. нон мегиред, мисол мева мегиред. ҳар он чизе ки мехоҳед. анам хел ваё ҳастай.
чӣ гӯём ина вазачҳои хушрӯ ина рангошон пластмасси ғафсай. Агар ёд дошта бошед қиматтаракоша ман ба шумо ба навор гирифта нишон дода будам. ҳозир боша анамин хел нархҳои арзонтаракаш намудаш некем ино дигартаранд. Ҳамхе бо талеркошам ҳастай барои мева гирифтан, барои ҳамхе пичину ягон чи гирифтан 11 сомонӣ. ана ин набора бинед. Айне ин донаша 27 сомон. Анами хел баночкаҳо ҳастай. Ино пластмассам, пластмасси ғафс. Сифати хуб. Ино барои кухнӣ, мисол барои донагӣ гирифтан. Мошу, бринҷу ҳамхе чизоро метавонед ки дар кухнӣ дар амино нигоҳ доред. Баъд анамхе ваё ҳастай. Бакалои хушрӯи пластмассӣ. Пластмассошон ҳамаш ғафсанд. Рангошон хушрӯя бинед. Гуногун ранго. Нархҳои ино дӯстони азиз 4 сомону 80 дирам. иҷадабо ҳаст анамхе косачаҳо. ҳамин косачаҳо беҳад ба ман маъқулай барои салат кардан ё ин ки крем кардан. бисёрам косачаҳошон хубанд. нархҳои косачаҳошонам ҳархелаяй. иҷадабо инамхе сабойкҳои ҳархела, контейнерҳо метавонед ба кӯдакҳо барои мактаб хӯрок андозед ё ин ки ланч боксҳои ҳархела хулоса. ина 13 сомон, 15 сомон, анаи калонош будай 30 сомон. ина 28 сомон анаи калон. коробка для обуви буд чӣ буд? Вайша хушрӯ нахондум рости гап. ана ин намудбо ҳаст 36 сомона. хлебница барои пичёни ҳархела, барои булочкаҳо. Ҳама намуд ваёда мисол пухтупазода ҳаст. Анами хел органайзерҳо 26 сомона. Ина бинед 20 сомона. И ҳангоми мисол ягон ҷо рафтан, ягон ҷо бурданда бисёрам нағз метавад ё ин ки дар хона дар кухнӣ нигоҳ доштан бисёрам хуб аст. ина марҳамат. Занони азиз, медонам ки бисёриҳо тамошо мекунанд моро аз ҳамин хоҳарони азиз ки дар Тоҷикистон ҳастед. Марҳамат бинед. ҳамин хел чизо ҳаст барои мо ки мо метавонем ки мисол ҳама чира нигоҳбин кунем дар анамин чизо. Мисол дар анамин контейнеру, дар анамин намуд органайзерҳо. Анаи вая бинед. Сахрницаву ҳамин чизора бинед 40 сомон 4 та дора. Хел бо подставкачаи оҳанидаяй. Пластмасси ғафсай. Болош ранги хрусталь буринай. ино салфетницаям барои салфетка мондан. инош хай барои порошок гирифтанай 45 сомонӣ. органайзерҳое ки барои порошок дар мисол ҳамом истифода мебарӣ. иҷадабо ҳаст 7 сомону 70 дирам. ҳанами хел яктага шоткача. бинед барои мисол сари дастархон мағз мегирӣ. ана баъд сетагош 7 сомону 15 дирам. Яктагаша ман навдидум рости гапи. Сетагаву дутагаш будкорвонда бисёр вомехӯрдум рости гап. ина ин намудо барои компоту барои чолов будай дӯстони азиз. дуғ барои дуғ. набинед пластмассан. ҳозир ман нишон метиҳам. ина бинед дохилша шумо метавонед ҳамхе кобед ҳам барои чолов, ҳам барои дуғ, ҳам барои вай компот ё ин ки ягон чизи дигар нӯшокиро гирифтан. нархи вай ба фикрам ки
8 сомон ё 30 сомон буд. Наиҷада мевагиракҳои хушрӯ ҳаст. Ино ҳамаш пластмассиян, пластмассҳои эрон, ғафси хушрӯ. Рангошонам рангҳои зебо. Ҳамашон гуногун шакланд. Рости чизе ки хоҳӣ барои янамин хона ҳаст. Ҳама намудан хел органайзерҳои хушрӯ ҳаст. инора дар саршавии видео дигарам доша нишон додам. Ина боине хеле нош аст. 58 сомон анами хел набор. Подставка барои янамин қошиқу вилкавам чизора гузоштан. Подставкача 58 сомон будай. Дар рӯи дастархон метавонем они. Барои янами ҳоҷатхона 25 сомон анами хел вайо бинед. Ёршико ҳамроҳи чишон, сатилчашон. Вешилко ҳастай. Барои румол, барои шарф, барои носкӣ, барои ҳама чӣ вешилкои ҷудогона ҳаст. Мо рости вай медидем. Вақте ки духтарора тамошо мекардем дар интернет, инаи 18.5 сомон будай. Дар тариқи интернет тамошо мекардем ки дар Русия, дар магазинош ҳам хеле чизо буд ё дар дигар давлатҳо. Ана бинед ҳозир дар Тоҷикистон низ анамино ҳастанд. ана бинед. Иҷа рости ма ҳозир монтаж кардестам. Бахшиши зиёд. Духтарчам омада камакак овоз бировардестай, шуморо нороҳат накуна. На тамошо кунед дӯстони азиз. Дар иҷа бо ҳаст анами хел баночкаҳош. Иноям ҳам барои кӯдакон ағзай, барои об гирифтан, барои шахсоне ки ба варзиш машғул ҳастанд, барои давидан. 10 сомону 58 дирам анами намуд баночкаҳо. баъд анаира дӯстони азиз бисёрам хушрӯ дозатр меган ҳамира ба фикрам. Барои ҳамом, барои вай бисёр нағза бинед собун мондан. Баъд дохили анаи дозатрода метавонед шумо ягон хел рамис ё ягон чизое ки дар кор аст ҳамонора гузоред барои шустушӯ кардани ё ин ки жидки мыла. Анаи комплектша бинед 246 сомонай барои ҳамом. Сафедшам ҳастай. Ина 214 сомонаш ҳастай. Анаи золотистиш бошад 246 сомон. Анами ҳамаш наборай барои ҳамом. И поёнда бо анами бакалое ки ман ав нишон додам. И размерои вайш дӯстони азиз, размерои дигараш. Майдаву калонаш. баъд барои шуштани бринҷу ягон хел донагӣ анами хел ваё ҳастай. Косачаҳо ҳастай. тамошо кунед дӯстони азиз. касоне ки мехоҳед харидорӣ кардан анами магазин биёед. инаи 24 сомонаш будай. бо арзоношам ҳаст. анами магазини релакс ки воқеъ аст дар 112 микрорайон. пеш аз мачити мехкалон ба фикрам амхе фаҳмондан. намхе чизо ҳаст. 128 сомона дӯстони азиз бинед чӣ қадар хушрӯ. И барои кухни набор барои кухни 128 сомон барои шустушӯ кардан. пеши умывальник даместа дозатр дора барои мисол вайш ягон моеи шустушӯира мегузорӣ. ана ин латача дора барои посудашӯвӣ ва нам шоткача. Наборуш 128 сомонӣ.
рангошона бинед чӣ хел рангҳои ҳархела доранд. вобаста ба анамун ошхонатон, ба ранги ошхонатон метавонед ки рангша интихоб кунед. иҷада бо шакаргиракҳои ҳархела ҳастай. шишагиян ино ҳамаш. нархошон ҳархела 10 сум, 15 сум. кадом ранге ки ба шумо маъқул аст, кадом намудеш ки маъқул аст, метавонед ки аз инҷа пайдо кунед ва бо анами 20 сомон анами намуд бинед дӯстони азиз, барои чӣ хел фаҳмонам шуморо жидки милла андохтан 20 сомонӣ будаян ино. бо ҳаст анамин хел талиркои шишагии хушрӯ 50 сомонӣ донаш, 50 сомон иблистияшёра. чойнико ҳастайни ҳархела сафеду рангайни баночко 15 сомону 75 дирам. 53 сомону 10 дирам и комплектчай. на марҳамат, инам шишагиай. агар шумо хоҳед барои кухни наи намудуш як донаш 17 сомону 50 дирам. ин намудуш боша 50 сомонай сета дора. шишагӣ бисёрам баночкаҳои хушрӯви гуногунай дариҷа 70 сомон. инаи комплект сета дора. бо ҳаст 76 сомонаш, 21 сомонаш, на 69 сомона калонан, 43 сомон набо ҳаст. баночкаҳои гуногун барои ошхона дӯстони азиз, барои нигоҳдории мисол макарон ё ин ки донагӣ аз қабили мошу бринҷу лӯбию дигар. иҷада бо анаи намудошам бисёрам хушрӯай печёни метавонед шумо гиред, мағзу чағз истифода баред. анаи 64 сомон и баночкаҳои калонай. калоно 64 сомон инора. анаи ёш майдаян. ино 15 сомон буданд ба фикрам. агар хато накунам анаи намуд сетага 27 сомон.